Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамааки шумо созен, сеҳати саломатен. имрӯз 4 ноябраи ҷои кори мо як ҳафта кор намекунад. То 8 ҷали ман гуфта гузаштагӣ будам, навори пешинада. Ман имрӯз омадам ҷои кор дарак шудам, худам дар омадам, калид мудаиҷа мондагӣ. Инами документ омада дар кор будан. Инами документ омада дар кор будан, омадам ина гирифтам, шо насиб боша мерам, ака ина документҳои дига барои диплом дига документҳои ози баъд мо чӣ медурем? МФЦ медроем, мои документы. Баъд чӣ мекунам? Мегӯям инаиҷаи суратро овардагӣ буд, фотограф, фати группам гирифтагӣ будем. Оли тақсимшон накардам, якташ барои группа меонана. Инами хеле дӯстони азиз, бози мо фикс прайс медроем. Барои документомон чӣ медроем? МФЦ медроем. Бо фурсат шава снимат мекунам, шумода пешкаш мекунам, марҳамат, бо мо бошен. Ин территорияи садиқи мо, ма борҳо шумода нишон додагиам. ин акози нигоҳ кунед, хеле ҳаво хунук шидагиай, ҳама ҷо при барф, хай кор намекунад чи садиқ, ҳама тинҷӣ амонӣ ва ғаҷақ нестай, ранги рӯзои кори овози кӯдак нестай, ҳама тинҷӣ амонӣ. Инам хел. Имрӯз ай саҳар ман хестам, чикор кардам? Саҳар хати хестам, қазвола манту гирифтам, манту кардам. Меҳмон меомадак, дига саросима снимат кардан натонистам, хостам камтар снимат кунам. Сабрина хол буд ки сниматам кунад. Дилам нашуд ки барвақт бедораш кунам. Худам гирифтам, тез чӣ кардам? Иқа манту кардам. Баъд бӯи қараки дига самбуса кардам. Баъд медонед чӣ кор кардем? Баъд Сабрина чӣ кардам? Хеса кар хош магазинешро дидам, сметана дар. Магазин рафтай, сметана гирифтай. Касада мерава ки карта нестай. Мерава ки карта нестай, да чиш картаи Сбербанки ма, картаи чи зарплатним. Баъд чӣ мекуна? Дига телефон мекуна, зиқӣ мекуна ки оча ман картара гум кардам, чӣ кардам. Баъд ман сразу мегирам, картара чӣ мекунам? Заблокировать мекунам. Дига бо деқа чӣ мекунем? Иса уса бо дадаша яқавош мебураям, ҷои рафтагиша яқа мекуваги ҳарчира ай пеши мактаб, аймон чи хидмон, ай хонаи хидмон дуртар миёвемш. Инам хеле ози мара ждат кадестан уҷада. Насиб боша ози мо ай пай коромон мешем, фурсат шава снимат мекунам, шумодан пешкаш мекунам. Дӯстони азиз, мо магазини фикс прайс дар омадем. Нигоҳ кунед чӣ хел посудои хушрӯй. Ай салатник 149 сом хушрӯкай. Чӣ боша? Или комплект салатнику. Тарелку, чё? Сабрина да имрӯз як чизи дар кор буда, магазини фикс прайс мо бароям омадем, магазини ки мо намеоем. Посудои сафеда нағз мебинам ки ина ҳамаи чизи чи ҳастай ку? Ёфтеам, ой? Ну, не совсем. Ҳамияя? Но это Гирлянда. какая-то некрасивая. Там Мефураш ки Сабрина хонаша аюзи уже соз кана, комнаташа фасон кана, гирлянда бичаспона. Эй, какой чӣ боша? Тарелкои новогодний уже бромадай, ҳамаи чиз уже новогодний бромадая. Ёлочка. инҷа китобора бин. Вақти тамом китоб бисёр мехондам ки фақат як чамодон доштам ки ҷое мерафтам. ҳамон чамодон инқадр китобам дар дастам мерафтам. хонаи хидмат мисол дигар шаҳрда буд, хонаи амам дигар шаҳрда, хонаи амам мерафтам. Тобистонда баъд ҳамон чамодонро мегирифтам, қадр китобам мерафтам. Бурада китоб хонда мерафтам. хона рӯидани китоб хонда чӣ мекардам? Не, хона мерафтам. Китоб бисёр мехондам. Духтаракиём даем хеле будам. Ба китобхонӣ шавқу рағбати беандоза доштам. Инаиҷа ҷои чия? Гел для ног, крем для тела, хеле ҷоям ҳар чизо.
на шампуни даф, шампуне ки ма истифода мебарам шампуни дафа нағз мебинам. Мурамал дойма кахшур мекунам, блестяще мекунам. Чико кади дахта? Нам тари гирифтам. Бо ози нигоh мекунам, бо ягонча идига албат мегирам. Чанд сомаи? 10-50 сом. Майли кади. Sonay Ohang DJ. در کنج دلم وای، در کنج دلم عشقی کسی خانه ندارد، کسی را در این کلبه ویران ندارد. در کنج دلم وای، در کنج دلم عشقی کسی خانه ندارد، کس را در این کلبه ویران ندارد، کس را در این کلبه ویران ندارد. Дӯстони азиз, мо ина ай фикс прайс омадем. Хеле гирлянда гирифтак Сабрина бахча. Салом, дӯстони азиз. Фарқш нестай ки мисол соли навай, соли нав нестай, мисол тобистонай, зимистонай ки мефураш ки дар хонаш нам хеле коматаш да, нам хеле гирлянда боша. Нам хеле идофар камтар бо дигар хелша гирифтем, хеле лампочка чаакан. Инози света киштай намиҷа шиштай гитара навохта. Гитара навозӣ як хобие барои Сабринара. Бисёр маъқул шай. Вақтои холигиш намешина гитара навохта. Инози света киштай шиштай. Ма дар хона будам, гӯш кардам як суруди нав Сабринози навохта ки имрӯз хондаиста буд. Бисёр маъқулам шид. Дина бад парирӯз будем як влог кардем қади дар инача. Сабрина уҷа гитара навохта бай гуфтай, лекин и сурудаш бо нағзтаре, мега ки ура удалед ки ира бимон, лекин ман ура уже монтаж кардагиам, пага насиб боша мемонам. Ина мехел. Чӣ гап негуфтам, бо як влоги дига мекунем. Неки вақти Сабрина гитара менавоза, суруд мехона, ҳастан хеле одамое ки эрод мегиранд, бисёр ҳам гапҳои на он қадар хуб менависанд ки нахо духтари мусулмон гитара бинавоза, лекин шумо фуромӯш накунед ки духтаракои мусулмон ҳама скрипка менавозанд, гитара менавозанд, пианино менавозанд. Бисёр ҳам ба қуллаҳои баланд меброянд, мисол пешравиҳошон бисёр ҳам нағзай. Ҳатто дар ҳамон филми кинои чи ҳастай ку кинои Хуремда, ҳамон ки чӣ ном дора Хатиҷа чиқа скрипка менавоза ку духтараки мусулмон, намедонам асри чанда ямуда асри 15 чун чиқа хушрӯ скрипка менавоза. И гитаранавозӣ як таланта. И ба мисол ба намозхонӣ, ба корбори хона, ба дарсадокӣ ягон халал намерасона. Ма набарот фикр мекунам ки бисёр ҳам нағза, агар мисол падару модаро фарзандояшона бомозонанам хеле талантдора, хеле ҳунарора, и бисёр ҳам як пешравияй барои мо. И гапора ҳам одамое менависонанд ки ва ёра мафкурао шуурнукишон бисёр ҳам пастай ва ё пешрафтагӣ нестанд. Барои ҳамин айда сихчун ягон кор намеяд, баъдам хеле гапҳои пасту баланда менависанд. Барои ҳамин ва ёра хейтир меган, як забони дигар қатъи мо вода бояд ки аҳамият натем. Давай чхали суруда мехонем. Аладдин, проведи меня прямо до дома, мои сны познакомят нас, но мы не знакомы. И пускай догорит твой ковер самолет, мы дойдем пешком куда угодно. Аладдин, проведи меня прямо до дома, мои сны познакомят нас, но мы не знакомы. И пускай догорит твой ковер самолет, мы дойдем пешком куда угодно.
Достони азиз. Суруд кам таракай. Яки суруди хуш ромада маққулай. мадади бисёр ҳам маъқул шуд, молодец. Достони азиз, агар шумо да маққул шуд, лайк бимонен, комментарий нағз бинависен, канали мо да обуна шавен. Ентари достони азиз. Бо комментарий да бинависен. Чхали шумо относиться мекунен, агар гудаки шумо ягон ҳунар дошта боша, увлечение дошта боша, ягон ранги маври гитар бинавза, яки ягон рисование бикна, яки ягон пианино да играт кна. Чхали шумо ақида дорина? акида дорен, ҳо. Бинависен. Туда қӣ нест Сабрина ба забони тоҷикӣ суруд хондан, гитара қатӣ, агар ки мисол оянда да тайёр кунем ягон суруди ба забони тоҷикӣ? Хай, кинай яки мешава. Хай, агар мара бофора, ма кинни боша, ма азият мекунам. Стараться кунӣ, ҳамаш нағз мешава. Барои ки чӣ? Неки сурудҳои тоҷикӣ ба гитар бисёр итари кинан. Ну, барои мара. Просто ту ба забони русӣ мехонӣ, бисёртар гап мезанӣ, мисол бисёртар суруд мехонӣ, бароям қатла қин медова. Агар ки омӯхта шай, қин нестай дигар, наоборот, осон мешавад да. Барои ҳамин натарсида бояд ки Яки бихонӣ. ба тоҷикини бисёр аккордош итари кинан. Одамое ки на ба забони тоҷикӣ мисол мехонанд ва ё да русӣ қинай. Ҳеҷчи намекунам, ҳамаш мешавад. Ба тоҷикӣ кинай неки ман мекунам. Суруди тоҷикиро азият мекунам, неси боша, барои ҳамин ка дӯстони азиз подписаться кунен, лайк бимонен, ждат кунен, мо кати очам суруди тоҷикӣ Шумо да пешкаш мехонем, пешкаш мекунем шумо да. Ма ба гитар очам худаш.